салом бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии хабарро бо пешниҳоди муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон манзуратон мегардонем. Дар студия Бахтиёри Фатоҳ, наху сархати барнома. мавриди истифода қарор ёфтани муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ назди Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе, роҳандозӣ намудани дарсҳои намунавӣ дар муассисаҳои таълимӣ, беҳтар намудани омӯзиши забонҳои хориҷӣ дар муассисаҳои томактабӣ. 19 ноябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии назди Сарраёсати маорифи шаҳри Душанберо мавриди истифода қарор доданд. муассисаи таълимӣ аз як бинои чорошона иборат буда барои 2200 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ гардидааст. баъди бунёди мактаби нав дар ин ҷо 80 нафар бо кор таъмин гардиданд ки 54 нафарашон омӯзгорони соҳибтахассус мебошанд. раванди таълим дар ин муассиса пурра бо забони русӣ ба роҳ монда шуда, он дорои 48 симхонаи замонавӣ мебошад. муассисаи мо бо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст барои тайёр намудани хонандагон ҳам барои олимпиадаҳои байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ ва шаҳрӣ. дар навбати худ мо ваъда медиҳем ки дар оянда ҳамчун омӯзгорони касбӣ хонандаҳонро тайёр намуда дарсҳои таҷрибавӣ, дарсҳои намунавиро гузаронем. муассисаи таълимӣ дорои симхонаҳои омодагии дифои ҳарбӣ, симхонаи алоҳидаи омӯзиши шоҳмот, бунгоҳи тиббӣ, ҳуҷраи равоншиносӣ, як толори калони маҷлисӣ бо 460 ҷои нишаст ва ошхона барои 280 нафар мебошад. барои омӯзиши фанҳои дақиқ дар таълимгоҳ, озмоишгоҳҳои замонавии фаннӣ, симхонаҳои алоҳидаи химия, биология, физика, технологияи иттилоотӣ сохта шудааст ва барои гузарондани таҷрибаҳои илмӣ дар синфҳо аёниятҳои зарурӣ васлу насб гардиданд. симхонаҳои таълимӣ бо тахтаҳои электронӣ муҷаҳҳаз мебошад. маориф яке аз соҳаҳои асосӣ ва афзалиятноки сиёсати пешгирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. зикр бояд кард ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша барои рушди ин соҳаи ҷомеасоз таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд ва тамоми имконияту шароитҳои заруриро барои таҳкими маорифи кишвар фароҳам оварданд. муассисаи таълимии мо ки мутобиқ ба талаботи замон ва стандартҳои байналмилалӣ сохта шудааст, яке аз муассисаҳои таълимии типи нав ба шумор рафта, дар он беҳтарин шароити таҳсил барои хонандагон муҳайё карда шудааст. омӯзгорону хонандагон барои кору таҳсил дар ин муассиса тариқи озмун қабул карда мешаванд. дар ин мактаб омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ бо усули лингафонӣ роҳандозӣ гардида, тамоми синфхонаҳое ки барои забономӯзӣ пешбинӣ гардидааст, бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир таъмин мебошад. ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии назди Сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ба тариқи озмун қабул шудам. тӯли 6 сол аст ки дар олимпиадаҳои шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз фанҳои дақиқ иштирок намуда, сазовори ҷойҳои аввал гардидам. метавонам ба 4 забон озодона ҳарф занам. ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ барои дастгириҳои пайвастаашон нисбат ба насли наврасу ҷавони кишвар миннатдории хешро баён менамоянд. толори маҷлисии кушоду барҳавои ин боргоҳи илму маърифат барои баргузории дилхоҳ чорабиниҳои фарҳангӣ, фароғатӣ ва илмию назариявӣ бисёр мувофиқ аст. бо мақсади ҷалби ҷавонон ба варзиш, як толори калони варзишӣ ки 500 метри мураббаъ масоҳат дорад, бунёд карда шудааст. толори мазкур барои дар ҳама фасли сол ба бозиҳои футбол, волейбол ва баскетбол машғул гардидан мусоид мебошад. ҳамзамон як толори бозии тенниси рӯймизӣ мавҷуд аст ки баҳри тарғиби ин навъи варзиш дар миёни ҷавонон мусоидат менамояд. китобхонаи замонавии муассиса дорои беш аз 10 000 нусха адабиёти дарсӣ ва бадеӣ буда, барои хонандагон ҳамчунин китобхонаи электронӣ ташкил гардидааст ки ба ин васила онҳо ба адабиёти ҷаҳонӣ дастрасӣ пайдо менамоянд. Относительно того, как спроектированы кабинеты в нашем образовательном учреждении, хочу особенно отметить, что еще в момент строительства я ознакомился с планом, и мне тогда уже было приятно осознавать, как технически корректно были спроектированы все тематические кабинеты. А сегодня я воочию наблюдаю, как это будет приведено в эксплуатацию на практике.
Мне, как учителю, отрадно осознавать, что наша республика движется вперед, и современная школа тому доказательство. дар муассисаи навбунёд барои таълиму тарбияи хонандагон шароити зарурӣ фароҳам оварда шуда, имкониятҳои таълимӣ ба талаботи стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ аст. иттилоъ дода шуд, ки ба хотири омӯзиши касбу ҳунар дар таълимгоҳ синфхонаҳои таълими меҳнат ташкил гардида, ҳамчунин духтарон дар синфхонаҳои алоҳида нозукиҳои касби дузандагӣ ва тарзи омода намудани ҳар гуна таомро аз худ мекунанд. Дар доираи солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маъриф дар муассиса маҳфилҳои математика, физика, биология ва бозии шоҳмот ташкил карда шудааст, ки дар рушди зеҳнии наврасон мусоидати фаъол менамояд. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо имкониятҳои таълимии муассиса ба омӯзгорон дастур доданд, ки бо истифода аз чунин шароити фароҳам гардида дар тарбияи насли ояндасози миллат тамоми қувваю малакаи касбии худро ба харҷ диҳанд ва аз ҳарвақта дида бештар талош намоянд. ҳамасола асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ ва фарҳангию илмии кишварамон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. Дар ин замина пешвои муаззами миллат солҳои 2020 ва 2040-ро солҳои омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон дошта, ба ин васила дар ҳаёти илмиву фарҳангии кишварамон як такони нав ва ҷиддӣ бахшиданд. муассисаи тозабунёди мо, ки ҳадафаш ташаккул ва рушд додани фанҳои дақиқ ва риёзӣ мебошад, дар партави ҳидоятҳои роҳбари давлат сохта ва ифтитоҳ ёфтааст. мо кулли кормандони муассиса, тамоми омӯзгорон аз ин иқдоми роҳбари давлат басо хурсанд буда, тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ медиҳем, ки то ки ин бисёлаи омӯзиши фанҳои дақиқ ва риёзӣ равнақ биёбад. атрофи иншоот ва намои берунии муассисаи таълимӣ бо дар назардошти санъати баланди меъморӣ бунёд ёфтааст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе аз ҷониби муассисаи давлатии дирексияи сохтумони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо ҷалби ширкатҳои сохтумонии ватанӣ ва мутахассисони баландихтисоси тоҷик бо санъати баланд бунёд ёфтааст. бояд гуфт, ки муассисаи таълимии тозабунёд дар заминаи собиқ бинои мактаби рақами 14, ки бо мурури замон таъмирталаб гардида буд, бо тарҳи зебову замонавӣ сохта шудааст. масоати умумии замини иншоот 90 садякро ташкил намуда, масоати зери сохтумон 3186 метри мураббаъ мебошад. мактаб дорои маркази махсуси гармидиҳӣ аст. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ тӯҳфаи арзишманди ҳукумати мамлакат барои омӯзгорону толибилмони ин даргоҳи илму маърифат мебошад. Отрадно, что сегодня нам предоставляется возможность учиться в новой современной школе, кабинеты которой оснащены самыми передовыми технологиями. Наш уважаемый лидер нации не раз говорил в своих выступлениях: сколько языков ты знаешь, столько раз ты человек. Язык – это средство коммуникации. Кто владеет языками, тот, конечно же, владеет больше информацией. Знание иностранных языков способно открыть двери во многие ранее недоступные миры. Наставление уважаемого президента Республики Таджикистан дает нам уверенность в том, что мы, живя и обучаясь в самой счастливой стране, своей прилежной учебой и поведением докажем, что мы, дети независимого Таджикистана, будем достойными преемниками своего высокого исторического культурного наследия. Обещаем достичь высоких результатов и представлять нашу страну во всех международных конкурсах и олимпиадах. Я сама уже несколько раз участвую в школьных олимпиадах и занимаю призовые места. Свое будущее я хотела бы связать именно с этим направлением, с русским языком и литературой. иншооти нави соҳаи маориф дар доираи нақшаи чорабиниҳои созандагии мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатӣ баҳри боз ҳам муосиру замонавӣ намудани имкониятҳои таълим бунёд гардидааст. маврид ба зикр аст, ки шаҳри Душанбе бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рушд намуда яке аз шаҳрҳои зебову замонавии минтақа гардидааст. маврид ба зикр аст, ки бо дастгирии бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе нисбати рушди соҳаи маориф таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. дар ин раванд дар давраи солҳои 2017-2021 дар шаҳри Душанбе аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо 28 адад муассисаи таҳсилоти умумӣ барои 20489 хонанда дар як баст, 11 адад муассисаи
таҳсилоти то мактабӣ барои 2170 ҷой ва як хобгоҳ барои 360 ҷой сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. бояд ёдовар шуд ки 9 ноябри соли 2018 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо лоиҳаҳои бунёди муассисаҳои таълимии муосир дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе шинос шуда ба корҳои сохтмонии 7 мактаби нав бо 17080 ҷой нишаст ҳусни оғоз бахшида буданд. барои боз ҳам беҳтар намудани шароити таҳсил ва фароҳам овардани имкониятҳои замонавии таълиму тарбия дар шаҳри Душанбе соли 2021 9 иншооти соҳаи маориф мавриди истифода қарор гирифт ва соли 2022 боз 22 мактаб бо 2135 ҷои нишаст сохта ба истифода дода мешавад. дар китобхонаи миллии Тоҷикистон форуми миллии машваратӣ зери унвони таҳияи харитаи роҳи миллии рақамикунонии соҳаи маориф дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ин раванд ҳамкоронамон гузориш омода карданд. дар форум қайд карда шуд ки вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри амалӣ намудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рақамикунонии соҳаи маориф бо шарикони рушд як қатор корҳоро ба сомон расонида дар ҳамкорӣ бо хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии молиявии Иттиҳоди Аврупо консепсияи харитаи роҳи рақамикунонии соҳаи маорифро омода намудааст. ёдовар мешавем ки дар форуми мазкур намояндагон аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату идораҳо, бахши хусусӣ, ташкилотҳои байналмилалӣ ва шарикони рушд ҷиҳати баррасии ҳадафу уҳдадориҳои тарафайн ва вазифаҳои мушаххаси дар пеш истода иштирок намуданд. дар назди вазорати маориф ва илм гурӯҳи корӣ оид ба рақамикунонии соҳаи маориф фаъолият менамояд ки албатта аз манфиат холӣ нест. ҳадафи асосии мо ин баланд бардоштани сифати таҳсилот бо восита аз технологияи иттилоотии муосир ва ҳамзамон баланд бардоштани сифати таҳсилот дар муассисаҳои таълимӣ мебошад. ҳадаф аз баргузории форуми мазкур пеш аз ҳама муаррифии таҷрибаҳои беҳтарини миллӣ ва ташаббусҳои ҷорӣ дар рақамикунонии соҳаи маориф, муаррифӣ ва баррасии ҳадафҳо ва диди харитаи роҳ, таъмини уҳдадориҳои миллӣ оид ба татбиқи нақшаи чорабиниҳои миллӣ ҳам дар сатҳи низомӣ ва ҳам дар сатҳи татбиқ мебошад. Инчунин гуфта шуд ки омилҳое ки ба миқёс ва устуворӣ таъсир мерасонанд, ин бахши роҳбарӣ ва идоракунии ҷиҳати рақамикунонии соҳаи маориф, воситаҳои татбиқи таҳсилоти рақамӣ ба ҳисоб меравад. дар маркази миллии ташхиси шаҳри Душанбе бо иштироки намояндагони вазорату идораҳо мизи мудаввар баргузор гардид. ин тадбир бо мақсади баланд бардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ ва ривоҷ додани корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба масъалаҳои истифодаи дурусти дороҳои зидди микробӣ баҳри коҳиш додани пайдоиши устуворӣ дар натиҷаи истифодаи ғайримақсаднок роҳандозӣ шуд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. дар кори мизи мудаввар намояндагони раёсати амнияти санитарию эпидемиологӣ, ҳолатҳои фавқулода ва кӯмаки фаврии тиббии вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ ва кормандони маркази ҷумҳуриявии ташаккули тарзи ҳаёти солим иштирок намуда иброз доштанд ки ҳамасола аз санаи 15 то 30 ноябр дар саросари ҷумҳурӣ ҳафтаи истифодаи дурусти дороҳои зидди микробӣ роҳандозӣ карда мешавад. ҳадафи гузарондани ҳафтаи мазкур баланд бардоштани сатҳи огоҳии аҳолӣ, ривоҷ додани корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба масъалаҳои истифодаи дурусти дороҳои зидди микробӣ, баҳри коҳиш додани пайдоиши устуворӣ дар натиҷаи истифодаи ғайримақсаднок ташкил ва гузаронида мешавад. имрӯз яке аз мушкилои асосӣ дар байни ҷомеа ин аст ки мардум бе тавсияи табибон рафта аз дорухонаҳо дороҳоро харидорӣ мекунанд, яъне ки бе ягон иҷозатнома, бе ягон дорухат, бе ягон вай, ин ба саломатии худи онҳо, ба саломатии фарзандони онҳо зарар дорад. ҳамчунин дар кори мизи мудаввар ҳозирин маъруза намуда қайд карданд ки имрӯзҳо дар кишвар аксари одамон бе иҷозат ва дорухати табибон худсарона дороҳои зидди вирусӣ истифода мебаранд ки ин амал нодуруст буда ба масунияти бадани инсон зарар мерасонад. ба андешаи мутахассисон истифодаи ғайриоқилонаи дороҳои зидди микробӣ метавонад дар бактерияҳо тобовариро ба амал оварад. ин маънои онро дорад ки доруи мавриди истифодаи имрӯза самарае намедиҳад. на ҳамаи сироятҳо бо доруҳои зидди микробӣ табобат карда мешаванд. сироятҳои вирусӣ ба монанди шамолхӯрӣ ва ё зуком бо антибиотикҳо табобат намешаванд.
ҳамаи мо медонем ки истифодаи нодурусти антибиотикҳо маводҳои зидди микробӣ ба саломатии инсон хатари бениҳоят зиёд меорад ва новобаста ба ин аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ҳангоми мариз шудан аз дорухонаҳо озодона метавонанд аз ин маводҳо харидорӣ карда истифода баранд ки ин ба саломатии онҳо хеле хатар мерасонад ва оянда ба табобати он хеле душвор мегардад. Дар ҷумҳурии тоҷикистон низ ҳамин гуна қонун ҳаст ва доруҳое ки ба гурӯҳи якуми антибиотикҳо дохил мешаванд онҳо танҳо бо дорухат ба фурӯш монда шудаанд ва онро метавонанд танҳо бо дорухат харидорӣ намоянд. вале он доруҳое ки ба гурӯҳи якум дохил намешаванд онро метавонанд аҳолӣ озодона харидорӣ кунад ва нодуруст онро истифода барад. ҳамин ягона маълумоте ки бояд аҳолӣ донад ин бе тавсияи табиб аз антибиотикҳо истифода набаранд то ки чанд бора ба саломатии худ зарар нарасонанд. Инчунин дар тадбири мазкур зикр шуд ки бояд шаҳрвандони ҷумҳурӣ ҳамеша пеш аз истифода ва харидорӣ намудани маводи доруворӣ хусусан ҳангоми гирифтор шудан ба бемории зуком антибиотикҳоро худсарона истеъмол накунанд. ҳатман пеш аз истеъмол аз мутахассисони соҳаи тиб маслиҳату машварат гиранд. шустани дасту рӯ, тоза нигоҳ доштани бадан, риояи тозагии шахсӣ суннати деринаест ки садсолаҳои инҷониб халқи тоҷик онро пайваста риоя намуда ба одоби ҳамарӯзаву ҳамешагӣ табдил додааст. вобаста ба ин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Душанбе чорабинӣ дар мавзӯи саломатии гавҳари ноёб баргузор гардид. ҳамкоронамон Мавлон Мирзоев ва Аслиддин Пиров мавзӯъро идома медиҳанд. дар толори таълимгоҳи рақами 5 ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе дар мавзӯи саломатии гавҳари ноёб маҳфили адабии фарҳангӣ баргузор гардид. тадбири мазкур бо ибтикори маъмурият ва омӯзгорони фанни биологияи муассисаи номбаршуда дар сатҳи зарурӣ ҷараён гирифт. дар он хонандагони синфи 11 ширкат варзида доир ба бемориҳои вируси норасоии масъулияти одам, диабети қанд, сил ва дил инчунин дигар бемориҳои гузаранда маълумот дода таъкид доштанд ки барои тарзи ҳаёти солим бояд наврасону ҷавонон аз нашамандию сигоркашӣ ва дигар амалҳои нодуруст даст кашанд ва ба ин менвол метавонанд аҳли оила, наздикон ва худашонро аз чунин бемориҳо солим нигоҳ доранд. саломатӣ ин худ гавҳари ноёб мебошад ва пурқимматтарин чиз дар ҳаёти инсон ба шумор меравад. пешрафту шукуфоии оламро наметавон бе илму маърифат тасаввур кард. имрӯз бисёре аз мамолики дунё тавассути нерӯҳои ақлонӣ ва ҷисмонӣ тавонистанд ки аз бурони иқтисодӣ бароянд, вале ба монанди хислатҳои номатлуб ба мисли нашамандӣ ва спид изҳори нигаронӣ мекунанд. инчунин дар чорабинӣ хонандагон бо 3 забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ баромад карда миёни ҳам доир ба ин бемориҳои ба насли солим сирояткунанда ва роҳҳои пешгирии онҳоро бо мисолу далелҳо баён доштанд. ҳамзамон аз фанни биология байни иштирокдорони маҳфил ва тамошобинон саволу ҷавоб баргузор гардид ки дар он хонандагони дар толор нишаста фаъолона ба саволҳо ҷавоб гардониданд. олимони физиолог ва духтурон таъкид менамоянд ки инсон метавонад аз лаҳзаҳои тавлид шудан аз 100 сол бидуни беморӣ зиндагӣ намояд. албатта дар ҳоле ки ҳанӯз аз даврони ба дунё омаданаш дар худ тарзи ҳаёти солимро ҷой дода ба қонунҳои табиат ва инсоният риоя намояд. дар интиҳо хонандагон бо санҷишаи тарбиявӣ ва барномаи фарҳангишон ки аз суруду рақсҳои мавзуни миллӣ иборат буд хотираи иштирокдорони маҳфилро шоду болида намуданд. бо нигоҳи воқеъбинона ба созандагиҳо ва бунёдкориҳо имрӯз дарк менамоем ки дар ҳақиқат таи солҳои истиқлол таҳти сарварии пешвои миллат қадамҳои бузурге дар роҳи пешрафту шукуфоии кишвар гузошта шуданд. дар ин 30 соли истиқлол тарҳову барномаҳои бузурге рӯи кор омада ба яке аз соҳаҳои афзалияноки ҷомеа соҳаи маориф таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. аз ин рӯ омӯзиши забонҳои хориҷӣ на фақат дар муассисаҳои таълимӣ балки дар кӯдакистонҳо низ бояд ҷоно карда шавад. ҳамкорони минтақавиямон дар ин бобат аз муассисаи томактабӣ рақами 25 шаҳри Хуҷанд гузориш омода карданд. омӯзиши забони русӣ чун забони муоширати байни миллатҳо ва забони англисӣ ҳамчун забони хориҷӣ дар ҷаҳони муосир аз ҳама зиёд панд шуда, инчунин аз худ кардани нутқи намунавӣ бо ин забонҳо барои тарбияи шахсияти забондон, рушди сифатҳои маънавӣ ва қобилиятҳои эҷодии ӯ ва шинос шудан бо фарҳанги ҷаҳонӣ нақши пешбаранда дорад. бо назардошти муҳиммати ин самти таълим дар ҷумҳурӣ барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон
برای دوره تا سال 2030 قبول گردیده امروزها مورد تطبیق قرار داده شده است. آموزگار زبان انگلیسی مؤسسه تحصیلات تا مکتبی رقم 25 شهر خوجند مستور سعید و هفته 2 مرتبه به تربیت گرندگان گروه آمادگی به مکتب و کلان از این فن درس میگوید. طور او ضمن صحبت تاکید داشت سالهای آخر توجه به آموزش زبانهای خارجی بیشتر گردیده است و والدین نیز هوسمندند که فرزندانشان از خردسالی به زبان آموزی فرا گرفته شوند. هر یک مشغولیت معلمه با استفاده اصولهای پیشرفته تعلیم و عیانیت و موادهای نمایشی گذرانده می شود. مستور سعید و برابر تعلیم زبان انگلیسی آنها را با مقدسات وطن و ارزش‌های ملی شناس می‌نماید. در وقت‌های دمگیری با آنها به اذیت کردن شعر و ترانه و هر گونه بازی‌های شوق‌آور مشغول می‌شود که این به انکشاف تفکر ذهنی بچه‌ها مساعدت می‌کند. در مؤسسه تحصیلات تا مکتبی رقم 27 شهر خوجند 2 گروه با زبان روسی فعالیت دارد. به تعلیم و تربیت بچه‌های این گروه‌ها متخصصان ورزیده جلب کرده شدند. آموزگار زبان روسی مؤسسه دلاوره داداجانова را تربیت گرندگان دوست می‌دارند. هر یک مشغولیت او را بچه‌ها بی‌صبرانه انتظار می‌کشند. محض استفاده اصول‌های فعال تعلیم و نوآوری و ایجادکاری در روند مشغولیت باعث بلند برداشتن سطح زبان آموزی نورسان می‌گردد، می‌گوید آموزگار دلاوره داداجانова. در دایره تطبیق برنامه زبان روسی و انگلیسی برای سالهای 2020-2030 در جمهوری تاجیکستان آموزگاران زبان روسی کوشش می‌نماییم که در مؤسسه تحصیلات تا مکتبی کودکان زبان روسی را از خود نموده کوشش به آن خیر می‌دیم که بسیارتر با همین زبان روسی سخنرانی نمایند. هنگام مشغولیت ما همه طرف کوشش می‌نماییم که با طریق بازی، با طریق استفاده چیستان و افسانه ها زبان روسی را چقدرتر به آنها آموزانیم و کوشش به آن می‌دهیم که آنها خردترکان باشند هم با اینترنت زبان روسی اهمیت داده شعرها را از خود نمایند. و این امکانیت می‌دهد که آنها نطقشان بسیار هم وسیع شده، دانششان آنها را هم سعی دهیم. در گروه آمادگی به مکتب مؤسسه مشغولیت نوبتی را پوره با زبان روسی گذراندند. تربیت گرندگان عاید به رمزهای دولتی، استقلالیت و صلح و وحدت با زبان روسی شعر و سرود خوانده روح بلندی خود را از دوره بیغش بچگی خود افاده می‌کردند. با هدایت اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جان‌ها کردن آموزش زبان‌های خارجی بهره بلند برداشتن معرفتناکی نسل نورس مساعدت نموده جهانبینی آنها را وسیع می‌نماید. طوری در برنامه دولتی تاکید گردیده است با شرافت آموزش زبان‌های خارجی تاجیک زبانان با ادبیات و فرهنگ ملت‌های دیگر شناسایی پیدا می‌کنند. ذوق زیبایی‌پرستی کودکان و نورسان را بیدار می‌کند. از این لحاظ توجه مخصوص ظاهر نمودن به این سمت تعلیم در مؤسسه ها آینده برای دانش اندازی نورسان زمینه های خوب خواهد گذاشت. در شهر خروغ ولایت مختار کوهستان بدخشان دوری اولی شو برنامه آزمونی تلویزیونی پروین برگزار گردید. در این برنامه 18 نفر نورسان با استعداد شهر و ناحیه‌های ولایت مذکور شرکت ورزیده هنر خود را صیقل دادند. همکاران منطقوی ما با اطلاع بیشتر. در زمان استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تحت سیاست فرهنگ پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ساحه فرهنگ همچون تجسمگر سیمای معنوی خلق متحد سازنده نیروهای عقلانی و ایجادگر پیوندساز تاریخ گذشته و معاصر آداب و رسوم و دیگر ارزش‌های فرهنگی ملی در جامعه مقام ارزنده کسب نمود. به همین مقصد در استودیو تلویزیونی بدخشان شو برنامه آزمون تلویزیونی پروین برگزار گردید که در آن 18 نفر هنرمندان نورس از شهر و نواحی ولایت اشتراک نمودند. در این آزمون خوانندگان از روی نومیناسیون نوازندگی شرکت ورزیده برای به دست آوردن پیروزی کوشش نمودند و هر یکی آنها مهارت نوازندگی را مزور حکمان گرداندند. اشتراکداران آزمون عرض داشتند که برگزاری چنین آزمون‌ها همساله در شهر و نواحی جمهوری راه اندازی گردیده چهره‌های نوی صنعت را به میدان فرهنگ و هنر وارد می‌نماید. نیزارما نظربیکова و سروش دولت سعید باری اول است که در این آزمون اشتراک می‌کنند و کوشش می‌نمایند که هنر و استعداد نوازندگی خویش را نشان دهند. من اولین بار در آزمون پروین اشتراک می نمایم. من از 8 سالگی به این کسب مشغول شدم. من در نومیناسیون نوازندگی در اسباب چنگ برآمد می نمایم. استاد من در همین کسب
Абандбек ва Маина аст. Ман кӯшиш мекунам ки дар ин озмун маҳорати худро бисанҷам. Ман дар ин озмун бори аввал аст иштирок мекунам. ин озмуни парвин бори аввал аст иштирок мекунам. Ман дар номинатсияи навозандагӣ иштирок мекунам. Ман аз хурдсолиам ба ин касб хеле раҳбат доштам ва ман хеле ин касбро дӯст медорам. мақсад аз гузаронидани озмуни ҷумҳуриявӣ парвин ин дарёфти истеъдодҳо, чеҳраҳои нави навозандагони санъати мусиқӣ мебошад. Баргузории озмун бори дигар созанда будани ин ҳадафро исбот намуда маълум намуд ки сол аз сол истеъдоди иштироккунандагон ба таври мусбӣ меафзояд. имрӯз дар озмуни парвин иштирок карда барои доварон дар номинатсияи навозиш иштирок карда барои доварон сози худро нишон медиҳам. ман бори дуввум аст ки ба ин озмун иштирок мекунам. гарчанде ки дар порсол ман ҷой нагирифтам, лекин рӯ афтода нашуда боз бо тайёрии ҷиддӣ ба ин озмун омадам ва кӯшиш менамоям ки маҳорат худро сайқал диҳам. бори аввал дар парвин иштирок мекунам ва аз номинатсияи навозандагӣ ман аз хурдӣ ба ин касб навозандагӣ шавқу рағбати зиёд доштам ва ҳозир бошад ман оҳангҳои халқро бештар менавозам. озмуни ҷумҳуриявӣ парвин хеле ҷолиб ҷараён гирифта, ҳар як иштирокчӣ тавонист бо маҳорати хеш ҳунару истеъдоди воқеиро муаррифӣ намуда аз тарафи ҳайъати ҳакамон баҳогузорӣ гардад ва ғолибон имконият пайдо намуданд ки дар даври ҷумҳуриявӣ озмун ширкат варзанд. дар ноҳияи муъминободи вилояти хатлон таи солҳои охир ба рушди соҳаи варзиш ва тарзи ҳаёти солим таваҷҷӯҳи хоса равона карда шудааст. ҳамин аст ки дар ноҳия майдону толорҳои варзишӣ фаъолияти пурсамар дошта, наврасону ҷавонон ба намудҳои мухталифи варзиш фаро гирифта шуданд. дар баробари ин дастовардҳои варзишии наврасону ҷавонон дар ин давра назаррас арзёбӣ мегардад. дар даврони истиқлолия дар ноҳияи муъминобод бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мақомоти иҷроияи маҳаллӣ ва соҳибкорони саховатпеша майдончаву толорҳои муосири замонавӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода мешавад. инчунин дар маркази ноҳия варзишгоҳи замонавӣ ки ба талаботҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ мебошад бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қомат афрохтааст ки дорои 8700 ҷои нишаст мебошад. имрӯзҳо чорабиниҳои гуногуни варзишию оммавӣ, фарҳангию сиёсӣ дар ин варзишгоҳ дар сатҳи баланди ташкилӣ сурат мегирад. дар ноҳия як муассисаи давлатӣ мактаби варзишӣ фаъолият дорад. дилбохтагони варзишро мураббиёни бо истеъдоду пуртаҷриба барои ширкат варзидан дар мусобиқаҳои варзишию обутоб ёфтани бадани наврасону ҷавонон ва калонсолон машқу тамрин мегузаронанд. варзишгарони муассиса дар мусобиқаҳои варзишӣ фаъолона ширкат варзида ба гирифтани медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ шарафёр мегарданд. 346 нафар варзишгар доранд. аз онҳо 30 нафараш духтарон мебошад. дар мусобиқаи ноҳиявии минтақаи ҷумҳурии иштирок карда сазовори медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ гаштанд. аз ҷумла сазовори 45 медали мусобиқаи ҷумҳурии гаштанд. 10 тилло, 17 нуқра, 18 биринҷӣ. дар 10 моҳи сипаришудаи соли равон дар ноҳия чорабиниҳои гуногуни варзишӣ бахшида ба санаҳои таърихӣ гузаронида шуда, ғолибон бо ифтихорномаву мукофотҳои таъсис гардида қадршиносӣ гардиданд. инчунин дар ноҳия бо дастгирии раиси ноҳия дастаи футболи Шоҳин таъсис гардида, дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи дуюми вилояти Хатлон 2 соли охир бо муваффақият баромад дошта, шарафи варзишии ноҳияро баланд мебардорад. варзишгарони ноҳияи муъминобод дар мусобиқаҳои минтақавии ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гашта истодааст ва мо кормандони бахши кор бо ҷавонони ноҳияи муъминобод кӯшиш мекунем ки варзишгарон дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурӣ рафта иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гарданд ва байрақи Тоҷикистонро баланд бардоранд. айни ҳол дар ноҳия мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз рӯи намудҳои шоҳмоту шашка, футболи хурд, волейболу баскетбол, тенниси рӯи миз ва гӯштенги тарзи миллӣ доир гардида истодааст. бинандагони азиз, бо пешниҳоди ин матлаб барномаи иттилоотии хабар ба анҷом расид. дигар барномаҳои ҷолибу диданиро метавонед аз сомонаи телевизиони Баҳористон www.tb.tg дастрас намоед.